اگر شما بازی نکنید من عروس زمانوی 3 نمیگیرم. یعنی بوده که دیننگی که من کمک کردم که تو عروس زمانوی 1 و 2 تا барори. муҳбайкар ёрова чаро зуд ба хуҷон меравад? Ягонта нағзаша ёфтааст. Ягонта хушдор дорад гӯед? Албатта. Не бо. муҳбайкар дар суҳбати қаблӣ қоил нашуд ки шавҳараш кист. Вале мо ҷустуҷӯ карда билохира фаҳмидем ки шавҳари турк карда будаед. Ишқ ман фикр кардам ки ози ашкҳои шашқатори муҳбайкар барояш не ман барои марда ки ҳеҷ гиря намекунам. инҷа шита почоба масаж кун. вай даҳани гуда ки ту ҷамъ намешавад. инҷа чӣ? бева трахта задан дар кора. бева гапҳои қабеҳ ҳамин нест. албатта ин суолатон ба ҷое расидааст. чӣ мешавад ки рӯймол ба сар кунед? аз чӣ намуд тӯмор истифода мебаред ки аз хурд то калон дӯст медоранд? ҳамира мехоҳем фаҳмед. ман умуман шаҳри худ шаҳри дигар мешавад. ба куҷо сафар кардед 18 нафар? москва. ширкати софсавдо бахшида ба моҳи шарифи рамазон 20% тахфиф эълон мекунад. доруҳои алҳадая ба намуди капсула ки ҳатто ҳабиб нурмагомедов тавсия медиҳад пешниҳод менамоем ки барои нест кардани кир ва баровардани ришу мӯи сар. агар шумо хароб ҳастед ва мехоҳед ки фарбеҳ шавед, пас аз доруҳои бца, протеин ва генерҳои софсавдо истифода баред. доғҳои сафедии пӯст ва хубтар кардани биноии чашм кӯмак мерасонад. доставка ба ҳамаи шаҳрҳои русия, санкт петербург ва офисҳои калони ширкат қарор доранд. аз номи канали меҳроб про нависонед, заказ кунед ва тахфифи иловагиро ба даст оред. як ҷаҳон салом нисори шумо тамошобини канали меҳроб про. ман рустам азимӣ бо барномаи ошкоро бо шумо ҳастам. инак дар меҳмонии мо қарор доранд яке аз хонумҳои бисёр ҳам зебо, оне ки бисёр ҳам дӯсташ медоред, саҳнаҳояш ҷолибанд. муҳбайкар ёрова имрӯз дар меҳмонии барномаи мо. муаллимаи азиз, пеш аз ҳама хуш омадед. саломат бошед. ташаккур. тамошобини мо ёд доранд ки барномаи мо гапгапшов ном дошт ва дар канали меҳроб про бо хонум байкар ёрова пешниҳоди шумо гашта буд ва азбаски барномаи мо ошкоро ном дорад ва ҳама он саволҳое ки дар зери шарҳи барномаи муҳбайкарбоно буд мо инҷо ҷамъоварӣ овардем то ҳадди имкон ва мехоҳем ки муҳбайкар ба ҳамааш посух гӯяд. албатта ошкоро. розӣ ҳастед? розӣ ҳастам, вале вобаста аз он ки чӣ гуна саволҳо ҳастанд. саволҳо ҳам коғазпеч ҳастанд, ҳам саволҳои хуб ҳастанд. яъне ки аз ҳаёти шумо аз саволҳое ки як сирри худро дорад. албатта бошад. майли. шумо тайёред ки посух гӯед? тайёр ҳастам. чун конверт нест, чун зажигалка нест ва оташ намезанед. омода ҳастед? омода ҳастам. вале саволи аввалинро мехонам. муҳбайкар ёрова чаро зуд ба хуҷанд меравад? ягонта нағзаша ёфтааст? ягонта хушдор дорад гӯед? албатта. не хуҷанд ман сабаби яъне сафари корӣ, сафари ҳунарӣ қати меравам. вақте ки аз тарафи корхона равон мекунанд, аз тарафи театр ё ин ки ягон навори филм, ман унҷо ягон хушдор надорам. ором бошанд мухлисонам. чун мо шоҳид ҳастем ки шумо дар лаби дарёи дар лаби як баҳре қарор доред ва намедонам бо кӣ будед ва бо кӣ ҳастед, вале ҳамин мегӯям интернете ки баровардааст, метарси як история кунӣ, як чиро нишон диҳӣ, аллакай мефаҳманд ки ту дар куҷо ҳастӣ, бо киё ҳастӣ. не онҳо ҳам дӯстони ман ҳастанд, аҳли эҷод ҳастанд ва онҳо дар ҳамун театри Камоли Хуҷандӣ кор ва фаъолият мебаранд ва онҳо ҳамон рӯз моро яъне меҳмондорӣ карданд ва ба лаби баҳр бурданд. хуб шуд ки имрӯз шумо қоил мешавед ва ба саволи мо посух мегӯед. агар ки ҳамин саволҳо махфӣ монад, донед ки боз дилашон дур меравад ва боз савол ба савол зиёд шудан мегирад. ташаккури зиёд муҳбайкарбону. саволи дигарро мехонам. муҳбайкар, кайфи шумо коратон фақат ташкилӣ ва тамошо? агар мисли мо занҳои чобуқ ба даст як рӯз дар саҳро кор кунед, мумкин худкушӣ кунед. хоҳиш мекунем аз ин дида бештар моро бо кару фаратон насӯзонед, сахт меранҷем. медонед ин кайф нест. яъне вақте ки мо аз субҳ то шом кор мекунем, меҳнат мекунем, мо ҳам гӯем агар ба мисли ин хонумҳо яъне чобук мекунем, яъне як нақше меофарем, он нақшро месозем ба мисли ки агар як кӯзагар бошӣ, читавре ки кӯзаро бо хоку об омехта мекунӣ, он лой мешавад. ҳамин гуна кори мо ҳам ҳамин гуна аст. ҳамин тавр мо нақши худро яъне зинда мекунем, ҳар як нақши офаридаи худро месозем ба мисли кӯзагар ва ин кайф чӣ аст? кайф ҳечи нест. яъне ман наметавонам гуфтан ки барои ман аслан ана ҳамин калимаи кайф бад аст. роҳат
استراحت شاید و راحت بعد از آنی که تو مهنت میکنی. برای چی زنهای ما هم میتوانند چابکی کردن معاششون که گرفتن برای خود یک استراحت یعنی شیرین و گوارا تشکیل کنند. یعنی این از خود آدم وابسته یعنی است. شما گفتن میخواهید که همون زنهای چوبق به دستی که در لب صحرا مینشینند و با یک کلند یعنی که تیشه بر زمین میزنند عرق جبین میریزند و اونها فکر نمیکنند که مقصد کار شما هم عرق جبین میریزد. البته کار ما هم آسان نیست، چون ما وقتی که نقش میآفریم و مردم در اکران این نقشای ما رو میبیند باید چنان آفری که بیننده باور کند با اون گیری تو، با اون خنده تو، با اون حالت تو. این زحمت شما پشت پرده مونده است. زحمت های پشت پرده ما رو هیچ کس نمی‌بیند. و من باور دارم که این زنها خفه نمیشوند و به سوال خود پاسخ گرفتند. سوال دیگر رو میخونم. نفر دیگر در زیر برنامه شما مینویسد: روسیه میآید خرجی دو طرفه راه رو میدهم اپا جان. من مخلص شما از برنامه روسیه رسالت نام دارم. اوه خدا، تشکر زیاد رسالت جان برای دعوتتون. خیلی خوشحالم از این یعنی دوستداری شما نسبت هنری من. البته اگر دعوت کنید و دو طرفه چپتم رو گرفته زید میایم، چرا نه؟ چرا شما رو دوست میدارم؟ میدونید رستم جان، یک در آدم باید یک خصلت باشد، نه وابسته از اونی که تو مشهور هستی، نه وابسته از اونی که تو چگونه شخص هستی. و وقتی که برای آدمی چهره شناخته این دو کرته باید باشد، یعنی دو کرته نسبت مردم، نسبت خلق، ان همین خاکساری، ان همین دوستداریش باید باشد. و وقتی که تو در خیابان میگردی و در خیابان ها کودکو به نزد تو دویده آمده با تبسم تو رو با آغوش میگیره، البته که تو جواب آن رو باید گردونی با صمیمیت، نه اینکه من چهره شناخته، من ستاره، ما رو همه میشناسن اینو برای من که نه، این تکبری نه. عموما تکبری کردن لازم نیست. و سفر خوجندی که ما بودیم در شهر گلستان با یک مکتب رفته بودم و باور کنید خود رو با مثل که بالیوود و گالیوود حس کردم. وقتی که دیده بودم دستخط این حال با کمش بود، خیلی پر بودن و من به هر یک تا آنها سایه دست دادم. یعنی و در اونجا معلمان اونها گفتن که میبخشید، گفت معلم جان، گفت شما یکم شخصی هستید که اینگونه خاکسارانه رفتار میکنید. و هر یک کودکی که در همین جا با نزد شما با یک کاغذچه اومد و با روزنامه اش اومد شما سایه دست دادید و طاقت نیست کردید. با فکر من 300-400 کس بود و گرد کردن. اینش میبیاد وایش هر یک اون نامش میگرفتم، اول سایه دست میموندم، بعد آخر امضای خود رو موندن گرفتم، چون سراسیمه بودیم با یک نمایش دیگر. و کجایی که تعریف نمیکنم رستم جان، کجایی که نمیرفتم مردم از کودک تا بزرگ خیلی خوش استقبالم میگرفت و برای من این یک رویه بلند شد. یعنی من از اون خوشحال شدم که اون هنری که من میکنم، اون نقشه‌ای که من میآفرم، اون مهنتی که من میکنم بیهوده نبوده است، برای آن همین مردم بوده است، یعنی برای دوست مخلصان دوست داشتم بوده است. همین صمیمیت و دوستداری سبب است که یادم اومد که وقتی ما با یک جا برای کلیپ یک جای با شما رفته بودیم و من خواهش کردم از یک رهبریت که همون لباس و همون توقی‌های زردوزی به ما رایگان دهند، چون میدونستم که اون پلاکی بود. بله. و وقتی فهمیدن که در نقش محپیکر یارو هست، باور نمیکنید گفتن تمام چی برای شما بی پول است. باور کنید از خرسندی خیلی خرسند. سلامت باشید. یعنی این درباره چی، از چی گواه می‌دهد؟ از اونی که آدم باید صمیمی باشد، آدم باید زمینی باشد. من در برنامه شما گفته بودم پیش که ستاره در آسمان است، وظیفه و از آسمان درخشیدن است، ولی همه ما بنده خدا هستیم و باید یک باشیم. یعنی مهر و محبت ما مردم ایجاد وقتی که شناخته میشد، برعکس دو چنده باید افزاید نسبت به مخلصان خودش. بهترین پاسخ خانم عزیز. سوال دیگر رو میخونم. نفر دیگر مینویسد: برای محپیکر نقش زنی دهات رو در نقش بازیدن آسان‌تر است یا نقش زنی سوریمنی شهری رو؟ نمیدونم، نقش زنی دهاتی هم بازیدگی هستم، نقش زنی موسیقی از سنجش‌ها گذشته. بله. کدامش قلایتر بود، آسان بود؟ هر دوشم دشوار است، چون نقش زنی دهاتی و نقش زنی موسیقی یک زندگی خود رو دارن. یعنی یک دهات خب از صبح صادق میخیزی، از 5 سحر
аз пай зиндагӣ мешавӣ, руфтани ҳавлӣ, омода кардани хӯрок, яъне ҳама кори деҳотро бояд хонаро иҷро кунӣ. Зани муосирам ҳамин гуна аст. Унам 5 субҳ мехезад. ташвиши вай ҳам зиёд аст. ташвиши ҳардуашон як аст. фикр мекунам фақат фарқият дар он аст ки ӯ дар деҳот асти, ин зан дар шаҳр. ва барои ман медонед, ман ҳеҷ гоҳ зани деҳотиро аз зани муосир яъне ҷудо намекунам. вай деҳотӣ аст, ман худамро канор намегирам, баръакс ба ӯ наздик мешавам, ба зани деҳотӣ, ва зиёдтар дӯсташон медорам. чун дар як вақте ки дар як мактаб будем ва занҳои гӯем ки фарошо омадан гуфтанд ки мумкине мо бо шумо сурат гирем. Гуфтам марҳамат, чаро не. хурсанд шуданд, ман бо онҳо сурат гирифтам якҷоя бо меҳру муҳаббат ва гуфтанд ки ба худо гуфт бовар кунед бучаҷон, шумо ҳамин хел одами хоксор будеду мо намедонистем. онҳо гумон мекарданд ки Мувоффақият як зани бисёр ҳам. бале, медонед бисёриҳо ҳамин гуна фикр мекунанд ва вақте ки аз наздик бо ман суҳбат мекунанду акс мегиранд, фикру андешаи онҳо дигар мешавад. ташаккури зиёд. саволи дигар. Мувоффақият дар суҳбати қаблӣ қоил нашуд ки шавҳараш кист, вале мо ҷустуҷӯ карда билохира фаҳмидем ки шавҳари турк карда будаед. ишқи туркбача чӣ хел дар дилатон ҷой шуд? вой ҷонам, ин савол ку дилу ҷигари мана хӯрд. Ростиш ин савол уже чандин маротиба дар чандин барномаҳо буд. вай нест, худо раҳмат кунад, одами нағз буд. Амин. ҷояшон ҷаннат шавад. ман шӯхӣ кардам. узри зиёд оминамро гирифтам. не, ӯ зинда аст, худо умраша дароз кунад, вале барои ман мурдагӣ аст ва ин қиссаи хеле дуру дароз буд. дар он барномато ман ба фикрам нақл карда будам. махфӣ монда буд. махфӣ монда буд. неха ин даври донишҷӯӣ буд, дар Москав таҳсил мекардам. албатта ишқу муҳаббату меҳр пайдо шуда буд. баъд як муддате, албатта соли 93 ман ба шавҳар баромадам, ба ҳамин марди турк. бале, вай ним турк буду, ним тоҷик. ва ҳамин хел шуд ки шавҳар кардам, рафтам Ишқобод, дар онҷо зиндагӣ кардам. хуб, зиндагиамон чанд сол идома ёфта буд зиндагии шумо? зиндагии мо агар гӯем аз соли 93 то 99. ва ин зиндагӣ саршавияш доимо хуб аст. ва медонед, як чиз аст ки мардуми мо нисбати миллати бегона хеле хуб аст, ҳурмату эҳтиром дорад. аммо онҷо ин гуна набуд. онҷо нисбати мардуми тоҷик, новобаста аз он аст, ту тоҷик ҳасти, қазоқ ҳасти, қирғиз ҳасти, ту бегона ҳасти, онҳо қабул надоранд. ва хуштомани ман низ маро на он қадар хуб қабул кард. ва хуб азобам кашидем. аз рӯи шавҳарамон шуда хона фурӯхтем, мошинро фурӯхтем, бехонаву бедар мондам. бахшидам, ҳамаро бахшидам. ва то ҳол медонед, ҳатто буд як муддате ки баъд аз 15-20 сол пайдо шуда буд, омада буд, ба писари калониам гуфт ки биё бо ман якҷоя равем. рад карданд, негуфтанд, чун ман ки бузург кардам фарзандонамро, ман калон кардам. ва баъди ҳамин паяш канда шуд. аз як ҷиҳат ҳамаш нақс шуд. ба захми дили шумо нохун назадам? он вақтҳо ман вақте ки ҷавонтар будам фикр мекардам, ҳозир не. ҳозир умуман дар ягон гӯшаи хаёлам нест. ташаккури зиёд. ман фикр кардам ки ози ашкҳои шашқатори Мувоффақият барояш не, ман барои мардак ҳеҷ гоҳ гирья намекунам, худо нишонат зиёд. фаромӯш накунед мардҳо, онҳое ки ошиқи зор ҳастед. саволи дигар. дубора назратон ояд ва пешниҳод кунад ки ба хотири фарзандон зиндагӣ кунем, чӣ мегӯед? Немегӯям. албатта омада буд, негуфтам. ноумед шуду рафт. албатта. мувоффақият зани ким кадом як марди бой аст, аз ҳамин сабаб шавҳар намекунад, менависад як мухлиси шумо. агар мувоффақият зани ягон марди бой мешуд, ку рейнҷ ровер рейнҷ ровер дар таги пош мешуд, қасри хонаи 3 ошёнага қаср, хизматгор, ҳар рӯз мошин алиш мекардам. вале ин гуна нест ва шукр мекунам аз оне ки он чизе ки дорам, худо ба ҳазорон бор шукр. фарзандонам сиҳату саломат ҳастанд, хона ҳам тинҷу обод аст, неми нон меёбам, роҳат мекунам. беҳтарин посух буд.
тамошобинони азиз, саволҳо инҷо бисёр ҳастанд ва мо намехоҳем ки Бону Моҳпайкар аз ин саволҳои шумо нороҳат шаванд ё ки хаста шаванд. Албатта хаста намешаванд, вале мо намехоҳем ки нороҳат созем. Биёед шарти барномамо чунин аст. Порчае аз филми Қасри ғам ки ҳангоме ки келин пойҳои шуморо ламс мекунад ва кӯдак чунон бо садои баланд гирия мекунад, шумо намегузоред ки ба назди кӯдак равад, ҳамонро дар нақш нишон офарам диҳед. шумо ҷои келин ба Бигзор ман. ман ин ба пушт хоб будам ба фикрам Албатта. фаромӯш накардам. Не хоше астағфируллоҳ. буҷо пӯчома шита маҳз кун тез ана ҳамин тавр. офарин офарин. ҳа ман ба ту чӣ гуфтам? инҷа шита пӯчома массаж кун. вай даҳани гуда ки ту ҷамъ намешавад. инҷа чӣ? беҳтарин ва ҳамагон аллакай аз филми Қасри ғам огоҳ ҳастанд ва тамошо низ карданд ва он порчаро боз ба ёд оварда боварӣ дорам ки хурсанд шуданд. баъди Қасри ғам бовар кунед бисёриҳо дар комментҳо менависанд. ман мехонам новобаста аз оне ки дар он барнома иштирок мекунам ё не, вале мехонам. ва вақте ки навистанд ки бева трахта задан дар кора, бева гапҳои қабеҳ ҳам менавистанд. Албатта. вале ман як чизро намефаҳмам. ё ман ҳамин хел нақша хуб офаридам ки вайҳо дар ҳақиқат бовар карданд, ё ин мафкураи начандон хуб аст. яъне намефаҳмам ки нақш аст, зиндагии ҳаёт дигар аст. яъне ман ҳунарманд ҳастам, ман нақш меофарам. ҳамин хел ҳаст ё не? Албатта. ман метавонам як зани золим бошам, ман метавонам зани хоксор бошам, ман метавонам зани деҳотӣ бошам, ман метавонам як гӯем зане ки умуман аз дасту по мондааст, яъне маъюб. ин нақш аст. вале вақте ки комментҳои қабеҳ менависанд, ин моҳпайкара хича куштан дар кора, ин моҳпайкара хича дафт кардан дар кора, ҳақоратҳое ҳам мешавад. яъне баъд ман ба хулосае омадам. яъне ман аз уҳдаи нақш хеле хуб баромадам ки то ҳамин дараҷа нисбати ман нафратбинӣ пайдо шудааст. албатта Бону Моҳпайкар дар зиндагӣ чунин зани мағруру ҳавобаланду худписанд нестанд ва ин нақш буд ки тамошобини шумо дидаед ва беҳуда комментариҳои нораво нанависед. бале. саволи дигар чунин аст. хӯроки дӯстдоштаи Моҳпайкар чӣ бошад? пазандаи хеле моҳирам. можно хӯрокро дида маро ба писари дуюмаш келин мекунад. Фотима аз шаҳри Ҳисор. хӯроки дӯстдоштаи ман гӯштбирён аст. гӯшта нағз мебинам. пас Фотимахон як табақ гӯштбирён карда ба суроғи хонаи хозгорӣ мебиёянд ва маззаи хӯрокро ин кас баҳо медиҳанд. баъд шояд келин кунам. ташаккури зиёд. инҷа як нафари дигар менависад. албатта каме сахттар навиштааст, вале иҷозат бошад хонам. хонед. сину солатон ба ҷое расидааст. чӣ мешавад ки рӯймол ба сар кунед? дар чанд барнома сари луҷ мебинем. охир шумо ҳамсоли модарамон ҳастед, шарм медорем. анис аз шаҳри Душанбе менависад. як чизи гуфтанӣ ҳастам ки ҳар кас бояд пеш аз ҳама аз худаш шарм дорад. ва оне ки ман берумол мегардам, ман дар мамлакати соҳибистиқлол мегардам, дар ватани озод ва чӣ тавре ки мехоҳам либос мепӯшам. ман дуздӣ накардам, ман ғарӣ накардам, ман ғайбати касеро намекунам. ва рӯймолпӯшӣ вақти соати худро дорад. хоҳам мепӯшам, нахоҳам не. ин зиндагии ман аст, ин кори шахсии ман аст. ташаккури зиёд. аз чӣ намуд тӯмор истифода мебаред ки аз хурд то калон дӯст медорам? ҳамира мехоҳем фаҳмем. ман умуман аз тумору аз муллову аз ҷодуи хеле чизо хабар ин сангҳое ки муҳраи чашмӣ мегӯянд, ин муҳра ҳаст. тагаш ба чизе ҳаст? тагаш чашмӣ, ҳа. тагаш барои ки чашм шояд ҳамин метавонад касал нашавам. рустамҷон, барои ки бисёр вақт ҳолатое мешавад ки вақте ки медонед чашм бад аст, чашм сангро мекафонад. ва умуман буд ҳолате ки ман қариб дар як маърака будем, ваҳ карда ҳамин одам меғалтад худаш. бовар кунед, ҷоду ҳаст. ман ба ин бовар дорам, ҷоду ҳаст. вале ман худам тумору
тумор истифода намебарам. пеш аз баромаданам албатта бо пои рост мебароям бисмиллоҳи роҳмони роҳим гуфта сурае хонда баъд ба корам мебароям. субҳ шаб шом ҳар як қадами мондагиатро ту бояд бо бисмиллоҳи роҳмони роҳим сар кунӣ ва ҳамин гуна сар мекунам. ва ин оне ки тумор дороду барои чӣ аз хурд то бузург не, ин боз гуфтам ин вобаста аз ин нест, вобаста аз худи одам аст, аз қалби поки одам аз аст, хоксорӣ, аз хоксорӣ, аз заминӣ буданат. дуруст аст. Ташаккури зиёд муаллима. саволи дигар чунин аст: қасри ғам тамом шуду асабом роҳат кард. асабои манам роҳат карда. бо нағмаву рафторҳои моҳпайкари катасатанг ала қариб буд рафта ҳамон ҷо оташ занамша. дигар ин хел келинҳоро азоб надиҳед. надиҳед. хуштоманҳои мо дарси иловагиро аз шумо ёд мегиранд. мағфират аз шаҳри ваҳдат менависад. мағфиратҷон, хуштоманҳо баръакс бояд барои вайҳо ибрат шавад ки нисбати келин ин гуна муносибат кардан ҷоиз нест. ва он нақше ки ман офаридам барои ана ҳамон хуштоманҳои золим аст ки келинҳои худро азият надиҳанд. на ин ки ман дар ҳаёт келин дорам, худо ба ҳазорон бор шукр, вале ҳеҷ гоҳ келини худро чӣ гуна ки дар филми қасри ғам азият додаму азоб додам ин гуна нест. ташаккури зиёд. саҳнаи ҳаҷв талаботи худро дорад. моҳпайкар аз уҳдаи офаридани нақши ҳаҷвӣ ҳам мебарояд. намедонам, шояд бароям, насанҷидам. дар театр санҷидам, дар театр баромадам, аммо дар филм ба гумонам ҳамон филми арӯси замонавӣ ки ҳаҷвам буд. ҳаҷв он маъное надорад ки ту бояд хандонӣ. чӣ қадар одам ҷиддӣ бошад ва ҷиддӣ сухан кунад дар саҳна, яъне суханҳои ҳаҷвӣ бошад, вале ҷиддӣ рафтор кунад, ҳамон қадар ба мардум ин хандаовар метавад. жанри ҳаҷв бениҳоят жанри душвор аст. жанре ҳаст ки фоҷиа ҳаст, драма ҳаст, яъне лирика ҳаст. ино осонтар ҳастанд, аммо жанри ҳаҷв бениҳоят душвор. дар бораи филми арӯси замонавӣ гуфтеду чизе ба ёдам расид. шумо дар як барнома чунон анамон нафаре ки сценарист ва нақш офарандаи Набиҷон Пирматовро чунон гапҳои сахт гуфтед ва ман сахт нисбати нагуфтам, ман рафтораш. гуфтам ки дигар на шунидан мехоҳам, на дидан. баъд аз ин барнома ба шумо занг зад, чизе гуфт? не тарсид. байни шумо чӣ конфликт буд? Ҳамин мехостам фаҳмам. байни мо медонед як нофаҳмӣ буд. нофаҳмӣ аз ҷиҳати оне ки вақте ки ман дар Хуҷанд будам ва ишқ ту душанберо вақте ки дай сар кард, ман дар як серияш нақш офаридам, дар як қисмаш. баъди оне ки ман Хуҷанд рафтам, баъд Наби ба ман смс паёмак равон кард ки апаҷон шумо куҷо ба? Ман гуфтам ман Хуҷанд ба. кай меоед? Ман гуфтам ки хай насиб карда бошад баъди 2-3 рӯз тинҷӣ буд. унҷо як кадр мондаги, мо бояд як кадро гирем ҳамроҳи шумо. баъд гапи маблағ шуд. яъне дар он филме ки якум қисме ки ман нақш офаридам, маблағи худ дода буд. баъд ман гуфтам ки наби маблағ ҳамон маблағ аст. гуфт ки не апа, маблағ ин хел нест, маблағ кам аст. ман гуфтам кам бошад ман бозӣ намекунам. агар шумо бозӣ накунед, ман арӯси замонавӣ 3 намегирам. яъне будаки динангие ки ман кӯмак кардам ки ту арӯси замонавӣ 1-2 барорӣ. ман ба чандин шахсиятҳо занг задам, илтимос кардам ки шогирди ман аст, кӯмак кунед, филмашро иҷозат диҳед ки ба тамошобин пешкаш кунад. рӯи хотири ман буд. ман ин намекунам, дар ҳақиқат ҳамин хел буд. ва дар интихоби ҳунармандо ҳам ман ба ӯ кӯмак кардаги будам. ва вақте ки ин бача ин гуна рафтор карду, ин гуна суханҳо гуфт, ман гуфтам ту барои ман нести аллакай. ман эҳтиёҷи реклама надорам. мефаҳмед? ман эҳтиёҷ ба реклама надорам. мардум медонад, мешиносад. яъне ин манмани ӯ худи ӯро як бора мегираду дар замин мезанад. ва бубинед, вақте ки ман ин гапҳоро гуфтам, на занг шуд, на ҳеҷ чиз. ва вақте ки Баҳриддин Сабурӣ, продюсери филми Қасри ғам, ва бениҳоят бо ҳурмату эҳтиром сухан мекунад, муносибат мекунад. яъне ҳатто вай гӯяд ки апаҷон ман ҳозир маблағ надорам, илтимос ҳамин нақша ҳозир офарид, пулаша баъд метиҳам. ман не намегӯям. яъне муомила асос аст. рустамҷон,
муомила гапи дурӯғ чӣ лозим задан. Ва ҳозир бубинед ки ман бо ӯ бача умуман рӯбарӯ шудагӣ нестам. Агар рӯбарӯям шавам, вай ба чашми ман нигоҳ карда наметавонад аз шармаша. Шояд биёяду бахшиш пурсад, намедонам. Бачаи бад нест, вале фикр мекунам каме аз ана ҳамин оне ки ҷавониву машҳур шуданаш маҳз шудааст. Ва ягона чизе ки ман хоҳиш дорам аз ҳамин ҷавонҳои ҳозира ки мехоҳанд дар филмҳо нақш офаранд, чӣ ҷавон писарҳо, чӣ ҷавон духтарҳо, нақш офаред, бозед, машҳур шавед, вале эҳтироматонро фаромӯш накунед. ҳурмату эҳтиром аз ҳама асос. ҳурмат, эҳтиром нисбат ба калоно, ҳурмат, эҳтиром нисбат ба хурдо ва ҳурмату эҳтиром нисбат ба наму касб. вақте ки ҳурмату эҳтиром кардӣ, албатта ки ту тамоми мардум дӯст медорад. вақте ки ту аллакай ҳоло ҳеҷ кас нести, дар як филм бозӣ кардӣ, хуб пагоҳ ту бедор шудиву машҳур шудӣ, ин ҳоло ҳечи нест. ин гувоҳи она наметиҳад ки ту як умр дар хотири ана ҳамон мардум мемонӣ. барои ин зина ба зина баромадан дар кор аст. кадом порчаи ҳанамин филми Арӯси Замонавӣ дар ёди шумо мондааст ва то ҳол зери забон метавонед онро гуфта бошед? Ростиш ҳозир дар ёдам намондааст, чун чанд сол гузашт. аллакай ин соли 2015 буд. ҳозир 2021. бале. ташаккури зиёд. саволи дигар чунин аст. Баҳриддини Сабурӣ дар як суҳбаташ гуфт ки ҳунармандони филми «Қасри ғам» дар охир гонорарашонро баланд карданд. аз ҳамин сабаб филм зуд ҷамъбаст шуд. чаро ин хел шуд? ман нав шунидам ин гапа. ягон кас гонорари худро баланд накардааст. чӣ хеле ки шартнома карда будем, маслиҳат карда будем, ҳамин гуна буд. ҳама розӣ буданд? ҳама розӣ буданд ва ягон конфликт набуд. ташаккури зиёд. ман ҳатто дар ҳамин муддате ки як ҳафтае ки дар хуҷанд будам бо сафари ҳунарӣ, яъне сафари корӣ, ва дар он ҷо нақши модаре мебоздам ки модареро ки бачааш раҳгумзада мешавад, яъне бача ба гурӯҳи бачаҳое ворид мешавад ки дӯз ҳастанд, авбош ҳастанд ва бачааш ба ҳамин роҳ меравад. ва ҳар замоне ки ҳар рӯз ки ман дар он ҷо нақш меофаридам, оби дидам мерехт. ва баъд аз намоиш меомадам мегӯфтам чӣ хел оби дидаи шумо мерезад? яъне чӣ сабаб мешавад ки оби дидаи шумо мерезад? сабаб оне ки вақте ки се одами шахси азизи худро аз даст медиҳӣ ва то ҳол фикр мекунӣ ки барои чӣ онҳо ҳозир бо ту нестанд. ана ҳамин лаҳзаҳое ҳаст ки ман ҳеҷ вақт фаромӯш намекунам. яъне падару модари худро, ягона нахустин додараки худамро ки 34 сола буд аз дунё гузашт. ва ин лаҳзаҳое ҳаст ки лаҳзаҳои фаромӯшнашаванда. ва як чизи дигар аст ки шояд онҳо ҳастанд ба ман қувват медиҳанд, яъне қувваи аз боло, аввалан аз худо. ва фикр мекунам онҳо ҳам ба ман як кӯмаки худро низ медиҳанд. вақте ки ҳар замон ман саҳна мебароям, аввал мегӯям парвардигори бузург, кӯмакам кун, шармандаам накун дар назди тамошобин. ба рӯҳу арвоҳи падару модараму додаракам Ҳусейнҷон маро дар паноҳатон нигоҳ доред. яъне ин чизҳое ҳаст ки ман то ҳол яъне шукри худо, дил ба қувват, бо почаҳои худам, бо дастони худам, бо гӯшу чашму бинии худам ман ин чизҳоро ҳис мекунам. яъне зиндаву сиҳату саломат ҳастам. ташаккури зиёд апаҷон. саволи охир чунин аст. садои зебо доред. метавонед аз лӯбои сароянда якта нағзака киша замзама кунед? метавонед, чун шумо дар кадом ҳунаре ки даст занед аз удаш мебароед ва биёед як ба қавли чӣ кадом сӯза ман акум қадар аз кадом сароянда ки мехоҳед? чӣ шашмақом аст, чӣ фалак аст ва чӣ эстрада? ман шашмақом, фалак ин чизо пиёда ман гӯш мекунам. ман не ки замзама бениҳоят чӣ гӯем хеле кам замзама мекунам. яке агар ҳавасам биёд аз субҳ ҳамон як суруда яке гӯшат ба мерасад ку баъд фақат ҳамон хаёли ҳаваи қадӣ. хуб чӣ гуна суруд бошад? ҳозир 18 нафар кардем сафар аз шаҳри худ шаҳри дигар. кардем сафар духтар писар аз шаҳри худ шаҳри дигар. мешавӣ? ба куҷо сафар кардед 18 нафар? Москва. ҳангоми хондан? албатта ин суруд эҷод шуда буд. ҳангоми хондан ин суруд эҷод шуда буд ва мо ки 18 нафар будем дар Москав
таҳсил мекардем ба Парвиз Пулудӣ ҳам сабақи ман ҳам курси ман ҳам шеър нависту ҳам оҳанг ворид кард ва мо ҳар замон гимни мо ҳамин буд яъне дар ҳамин курсамон гимни мо ҳамин буд. Фаромӯш кардам дидед гури пирида чӣ кор мекунем дига. ташаккури зиёд бону муҳбакарбону. Саломат бошед. ин буд барномаи ошкоро бо иштироки бисёр ҳамхонуми зебо, бисёр ҳамхонуми хушсухан муҳбакар ёрова. Саломат бошед. таманниёт аз шумост барномаро ман ба ҳамаи азизон ва мухлисонам ба подписчикои канали Меҳробро ба ҳамаи шумо хонаводӣ саломатӣ хушҳолӣ хоҳонам. худо нигаҳбони ҳар яки шумо бошад, худо нигаҳбони азизони шумо бошад. дӯстатон медорам. ба канали ютуби ман подписатсия кунед ва аз кору фаъолияти иҷодии ман бохабар мебошед. тансиҳату хотирҷамъ бошед азизони дил.